ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, шаронский мастери ширкати Атомӣ. Вақте ки ягон каса даъват мекунам, мегам апай Хусият, мешава ки ман ҳамин маҳсулота барои худам бихарам, ман фурӯхта наметавонам, мега ай ман фурӯшанда намебироям. Ман мегӯям мебахшӣ мамам, хелиам манам даҳҳо ширкат файрод мекарданд ва хариди ҳармоҳара дида ман метарсидам, мегуфтам ман ҳамира чӣ бихарам, чӣ майра мефурӯшам, майра только падарка када метавонам ягон широсу да фурӯхта наметавонам. Ба ҳамин хотир духтарако, беташвиш, дар ширкати Атомӣ шумо барои хариди худтон маош намегиред. Ширкати Атомӣ да шумо барои тавсия додан маош мегиред. Яъне ки шумо бояд вақте биёен регистратсия шавед, намояндаи ширкат ба ҳисоб меред ва маҳсулота хариден худтон истифода бурден, якум бор шумо шиносотон да тавсия метиҳед. Мо аз ҳисоби тавсияҳо маош мегирем. Чӣ гуна? Вақте ки мо харидем, худмон истифода бурдем, маҳқул мошид, ай таҳти дил чизе ки дар ҳақиқат форидагмон, як шинос, як рафиқ, як ҳамсоямон да тавсия метиҳем. Вақте ки вай хос харидорӣ кардан, ҳатман зери худмон регистратсияш мекунем ва вай касам намояндаи ширкат мешава. Аз ҳисоби хариди ҳар як нафаре ки мо тавсия метиҳем, мо да бал гузашта маош мешава. Дар ширкати Атомӣ команда сохтан осон аст. Барои чӣ? Барое ки дасти рост ва дасти чап одам регистратсия мекунем. 10 одам, 20 одам не, ҳар як одам ду кас бояд регистратсия кунад. хело мекунем ки дар давлате ки зиёдаи 9 миллион одам ду кас регистратсия кардан, и ягон мушкилӣ надорад. Барои ҳамин ҳар як шуморо ба ширкати Атомӣ даъват мекунам. Рақамҳои мода бинависед, оиди кор бо ма шумо да пурра мефаҳмонам.